салом алейкум дӯстони азизам, рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Умедворам ки ҳаматон хубу таҳсият ҳастед. ҳозир мо баромадем ҳама касе берун прогулка кунем гуфта чанд рӯз боз буд дар хона будем. имрӯз ки выходной шавҳарам, барои ҳамин баромадем. кӯдако хонада ин кӯдаки майдаки бошад, хонада нағз хоб намекунад. ҳамин берун ки баромадӣ нағз хобаш мебарад. барои ҳамин баромадем ки берунда камтар хоби хушк равад дар ҳавои тоза. микаилҷонам беруна берҳад ёд кардааст. 2 ҳафта боз ки мо хонада баромадагӣ нестем, нағз ҳамихел прогулка кардагӣ нестем. имрӯз ҳамихел прогулка карда мекардем берунда камтар. баромадан ту кӯдакати беҳад қиназ манда. Якташа нигоҳ кунам, якташ гира мекунад, яташ нигоҳ кунам, яташ гира мекунад. барои ҳамин агар ки шавҳарам выходной бошад баъд мебароем кӯдакоя берун. инхел худам тоқа намебароям дигар. микалия худаш буд, ҳар рӯз қариб инхел берунда баромада меистодем. шумода чӣ гапо духтаро? ин карантин ҳамая зиқ карда гаштай. духтаро раҳмати калон ки то ҳол маро дастгирӣ кардестен. чанд қабоз ки ман дар ютуб набудам, холӣ кардам ки дигар ҳеҷ кас маро тамошод намекунад. ҳама аз каналам баромада рафтагӣ аст. фикр кардам ки не, то ҳол шумо дар канали ман подписатсия кардагӣ буден, маро влогҳои маро интизор будаен, тамошо карден. беҳад хурсанд шудам. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам дӯстонам. ҳамихел давши маро тамошо кардан гиред. иншаллоҳ ки влогҳои мо аз пеш аст. ин кайдаскада бошад халиди мохоб аст, микаил бошад қати дадааш ва ҳамихел почаш кати раҳ мегардад. беҳад хулиганӣ мекунад вақти берун баромадан. ин майдаҳа хонада хоб буд, аллакай берун баромадем, дара хобаш бурдааст. чӣ хел ҳавои тоза нағз барои кӯдак. духтаро мехоҳам ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. дар каналам бисёр одамҳои нав омадагӣ ҳастанд ва мехоҳанд ба фикрам ки дар бораи ман бисёртар маълумот дошта бошанд ва ман ҳам мехоҳам ки бо шумо наздиктар шинос шавам. аз ҳамин сабаб савол агар дошта бошед марҳамат дар таи комментария нависед. ҳар як влоге ки кардам кӯшиш мекунам ки ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. Чикар каде? Что тофтес по? Ноги. Ты когда? Бабушка.
میتایی؟ تانی میتایی؟ تانی؟ آنا دیتک دیتک نگیری؟ با کی خواهد؟ دخترم مغلقه آمدیم خونه بیرون خنک شد میکایل خنک خورد برای همین خانه در آمدیم که باز کسل نشود گفته خونه آمدیم هم میخواد در آمد بالکن همین پلیسوس دید پلیسوس ته گفته آوردیم پلیسوس کردش دروازه خانه را نمیخواد دوستانی عزیزم در اینجا من ولاگ امروز را به انجام میرسونم این روز یک روزی ما با ما بودن را فراموش نسازید رحمت که با ما بودید خیلی دوستانی عزیزم